ҷангҷӯёни гурӯҳи ба ном давлати исломӣ дар ироқ садҳо нафар мардуми осоиштаро дастгир кардаву барои ҳифзи худ аз ҳамлаҳои нирӯҳои ироқӣ ҳамчун сипари зинда истифода мекунанд. бино ба гузориши созмонҳои байналмилалӣ, теъдоде аз ин боздоштшудагонро ҷангҷӯён куштаву оташ заданд. ҳамкорам Тоҳири Сафар дар ин бора гузориш медиҳад. мақомоти созмони милал мегӯянд ҷангҷӯёни гурӯҳи ифротгарои ба ном давлати исломӣ бештар аз 3000 аз беҷошудагони ироқиро дастгир карданд. намояндагони комиссариёи созмони милал дар умури паноҳандагон рӯзи 4 август дар шаҳри Женева ба хабарнигорон гуфтанд, ин ҷангҷӯён 12 нафар аз сокинони беҷошударо куштаанд. мо ҳамин саҳар гузоришҳо гирифтем, ки дар воқеъ гурӯҳи давлати исломӣ рӯзи 4 август бештар аз 3000 нафар аз мардуми беҷошуда аз рӯстаҳои ноҳияи ҳавиҷаи вилояти Киркукро, ки аз шаҳри Киркук мегурехтанд, дастгир карданд. тамоми иттилоое ки мо дорем ҳамин аст ва мо ин иттилоъро таъид мекунем. пеш аз ин гузориш, созмони нозири ҳуқуқи башар дар Ироқ рӯзи панҷшанбе гуфт, аз 100 то 120 ҷангҷӯи гурӯҳи давлати исломӣ тақрибан 1900 мардуми осоиштаро дастгир карданд ва барои муҳофизати худ аз ҳамлаҳои нерӯҳои ироқӣ онҳоро ҳамчун сипари зинда истифода мекунанд. ба гуфтаи созмон, ҷангҷӯён 10 нафар аз ин мардуми бегуноҳро куштанд ва 6 тани дигарро оташ заданд. як эътилофи байналмилалӣ ба раҳбарии иёлоти муттаҳидаи амрико амалиёти ҳавоиро барои маҳви ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ пеш мебаранд, ки соли 2014 манотиқи васеъи Ироқу Сурияро ишғол кард. то моҳи июли имсол аз тарси ин ҷангҳо 3 миллиону 400 ҳазор нафар аз ироқиҳо хонаҳояшонро тарк карданд. бо вуҷуди он ки баъзе аз шаҳрҳоро аз дасти гурӯҳи давлати исломӣ озод карданд, вале ҷангҷӯён ду шаҳри дигар, Мусел дар Ироқ ва Раққа дар Сурияро ҳанӯз ҳам дар даст доранд. даҳо ҳазор нафар аз сокинони шаҳри Фаллуҷаи Ироқ, ки аз ҳузури ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ дар моҳи июн пок шуд, то кунун ба хонаҳояшон барнагаштаанд.